салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯз квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед дӯстони азиз, ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ ё ки ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. дӯстони азиз, заҳмат набошад, навора падилитсия мекардем, минадори сахт мешидем, рафтем, навора тамошо мекунем. Дар навор хеле хонаҳои арзон мебошанд. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 34 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша садфоиз карда дар дастон месиҳанд. хона чӣ гуна ки мебинед дар сурат ҳамин хеле ҳаст ва яъне коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, рӯбарӯи дарвозаи якуми бозори нав, дар пушти банки Эсхата банк мебошад. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 43 метр квадрат мебошад. мешавад ки духонагаш кунед ва фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хона айни ҳоло коробка мебошад. ҳуҷҷат, об, свет ҳамаша садфоиз карда дар дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон. як хонага квартираро духонага квартира кардагиянд, дар 5 этаж қарор дорад, 46 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш садфоиз мебошад ва хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мемонем. маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд дӯстони азиз. ташаккури зиёд ба дастгирии некатон. заҳмат набошад, навора падилитсия мекунем, минадори сахт мешидем. дӯстони азиз, зинда бошед. рафтем, боқи навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 187 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш садфоиз мебошад ва дорои лифт ҳам мебошад. хона айни ҳоло коробка мебошад, бе ремонт. харидори аниқ бошад, рақамашонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як адоми мо ва шумо бошад. боқи паноҳтон ба худо.